سلام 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 با این اومدیم و بازار و میکنیم چند سمت پردیم یا 3500 анай хеме биояд пуштиш хоҳа ихе бабан мепуша хоҳа я ихе вай мекуна ихе мепуша бо ин шарф мешава ҳиҷоб анай ихе бо ҳиҷоб мешава беҳад хушрувай шифон подклад дора ягон ҷош наметова ҳамаи ҷош маҳкамаки хушрувай духчам хушрувай духчам ҳамашам хушрувай ина ёра беҳад хушрувай моделои наван иам шифонай шифона ҳо на подклад меоя ягон ҷош наметова ирам беҳад хушрувай сатркатиам хушрувай бо миёншаб чӣ мекунӣ ҳуй мекунӣ банд дора бо бебандам бупуша мешава светош ҳаст дауҷаол нишонтон метавад инаи туркия баъд ина ёраҳо турецкия нав гирифтем ҳамаира светош ҳастай просто успед накардем ҳамаша да витрина бурорем ё чанд беҳад хушруван ё 5500 5500 ана 5500 метони ай пеш съёмка кунӣ качестваш мегинош беҳад хушрувай топ поёнанам ира расветкош ҳастай баъд ира иам беҳад хушрувай коричневый ҳастай бо сиренови цвет просто светоша успед накардем ирам 5500 ирам туркия турецки тозаҳам ина фирмаи ламираж ина фирмоша ягон панда фреб и сатиротон чи и сатиромонам турецкияй качестваш беҳад хушрувай 800 сми шапкачашкатияй двойка ҳамаира светкош ҳастай ина бо ҳастай итари дора глош ҳамаи 800 сми ҳамаи ҳамё любой цветиш 800 сми цвети молочный зелёный бо чанд расветкаи дигаша хариданоли бо оли мемонем дорем давдурун ҳамаи расветкош иҷода ҳеҷ хел румолан ки баъд инаи румолои ярда одам пурсидавуфтум хел румоланатам ина румолои хушруван ё барои хами ҳиҷоб дам мешава ҳамаи расветкош ҳастай тёмнасини ё чанд смия ё 1000 сми сирхиш ҳастай бо аи светиш ҳастай молочный баъд инаи шарфҳо ё шарфана ё шарф овардем нав қабул кардем шарф материали шифонай 500 рубл ё 500 рубли ана 500 рублай беҳад качестваш хушрувай шифонай ина сиёҳаш ҳастай бо айнаи рисункаш ҳастай тёмнасини ҳастай ҳамаи расветкош ҳаст қариб ина 500 рубл ай румоло ҳам қая ёки бо ҳастан ягон хел дигаш ҳастай шифонови ина ёрам амхе 500 рубли ина ё просто ваянаш инаи куртое ки ҳастанд ё беҳад мада махтуланд шифон инаи размеро чанд доред мобайнда ё ай 50 то 60-62 мерава ҳамаи расветкош ҳастай киса дора нигина дора беҳад хушруванд ё 1500 тканиш бамбукай бамбуки тонкияй приятняй амхе ткани хушрувай ина ё бибине расветкош бо да уси нишон метам дига хелашан ҳастай ина иам турецкияй 5500 нархиш
5500 Иам бехат хшрувай на остино. Нет, такой сколько будете брать? Ина иоам бехат хшруван 2000 Два такой. Всё. 2000 ҳастай бардови тёмносини чорни. Размерош ай 48 то Добре. 58. Ина ёр молошкати ёрам хшруван дини мазор ҳастай розви чорни бардови хаки ҳастай бо инаи цвет. Красниям ҳастай. Ё дини мазори ткан суперсов румолошкати. Инаи спортивниё уже чанд свет буд ҳамаи светоша фурӯхтем. Изорушкатиай, сиёҳай, бардовиай, ҳози буд тёмносиниям ҳастай. И сери. Нархиш 2000. Fajne ekotoyki nishon doda bude. Чего меган чего? Va io c'è. Che? Так, май. Io c'è. Parvi. Ё ҳамаш турецкиян да боло ҳамаш 5500. Ами амаш 5500 ана. Ҳо ҳамаш королевский велюрай нигиношкати беҳам хай вай качестваш хушрувай. 400 я сам купил, еще на дорогу отдаю. Вот что у меня останется. Хай io чандянки. Ё як дона мондай 2000. Диними буд турецкий 2000 распродажаш кардем. Шумо фақат агар ядонамона ба арзон мекунед, а так нархаш вай нестай. Не, иногда мешавад ки ҳамаи чизе ки ҳози айлени мондаги насиб боша баъд я 3-4 рӯз распродажаш мекунем. Ина икрто асениян беҳад киртои хушрувай. Уҷа да бодози чиёш цветоша да уҷа бо хуштар нишон метам. Иҷа просто цветоша да уҷа ма вайша. Бардовияй, зелёнияй, молочнияй бо чанд цвет сиёҳ дорад. Чанд цветша фурӯхтем. Размерош чанд? Размерош ай 44 то 50яй, нархаш 3000. 3000. Ина иёрам креп шифонай беҳад хушруван банд доранд ай миёншон. Дар рӯзи хушрувай нархаш 2000. 2000 ай и свет ҳастай бо айнаи свет ҳастай ина ай и свет ҳастай ҳозир бо айнаи свет ҳастай Нешон хушруеки. ва бо айнаиш ҳастай Сейчас, подожди. ина ё ҳамаш качестваш хубай хушрувай ина качестваша ай пеш нишон буде бубинам беҳад качестваш хушрувай ба қувватакай 2000. 2000 нархиш ина ёам 2000-и комбахто Як комбахта на? ҳо комбахтати вилюр болош инаи цветош ҳастай ҳамаш комбахтай исмиш хай бархитай болош вай вилюр меоя расветкош Ина ҳастай расветкош. се расветкаи ҳозиражда бо буд тёмносини тамом шид и расветкашам баъд инаи спортивниё ё 1500 Пакет какой? По 100 или 1500 киса дорад ҳози бисёри ҳамин замонаша Онаги чиқа хушруван даро. ҳиҷобкати бо беҳад хушрувай расветкош ҳастай Ина. баъд анау киртое ки дар боло нишон додем ина светош ина расветкоҳош ҳастай ай и киса дорад Ё як нимазори ана. ё якнимазори тонки бамбук ҳози барами асени зимни Баъд второй як гапи дигаe ки ман чиера ки съёмка мекунам, ман одам уже уверенаям, барои ҳамон съёмка мекунам ки ҳамкорӣ карданда. Бисёриё мегӯянд ҳар ҷо бира съёмка кун, охири съёмка кардан наметавонам. ина ё 1500 бо ҳаст аи светиш ина и свети сабзша свети сабзиш ҳамаш киса дорад ай размери 50 48 сар мешавад то
60 դրա։ Размер, не то 60 лира подян. Ай, Вот io еще بعد есть. علای گاروشکو یورم ای 48 تو 58 ای تو 60 یو یم тонкий бамбукай бехатшува Это тишпица. io чанди. расцветкош ям якним ҳазори иш хай тёмно-синяй баъд не шанелош ям ами моделай ҳастай ай ина и бо ҳастай айнай шақара Ну, Io am yakni mazorия. ҳамаш ё якним ҳазориям ина ҳастай ай шома техничная. ё ҳамаш якним ҳазор качестваш хубай да Io дароза, на ҳама ё. ҳамаш дарозай да танаи одам беҳад приятни мягкия Борой нави ова. Ана. борои наво модина ҳашай ҳоли баршава насиб боша вай мекунем баъд И ҳиҷоба намазника, не ё? ё намазникан капшонашкати ина капшонаш ҳастай бардови зелёни бо чорни ҳастай ям хушруа ткан супер соф меояд нархаш якним ҳазор баъд ина е турецкия иран ина нишон додема На. Ой, баъд ина ё двойка ё двойка? ҳо ям качестваш хушруай нархаш деним ҳазор румолашкати меояд светош ҳастай бардови зелёни се свет дора и чорни Айна халатут, айна ё танч. замок дора нархаш деним ҳазор Ё чи? Ё намазника, но? ё намазникоҳо 1800 Не, ё чи ки пади? анами кардигано нав қабул кардем бешруа Хай боя сурача мемонам ки чӣ хел места да танаи удам. ҳо ина беҳад хушруван ангорай дауҷа ткани ангорай качестваш хушрувай нархаш деним ҳазор деним ҳазор лекин качестваш хела хушрувай капшон дора расцветкошам ҳастай хоҳе ина и якташа ҳози ман мекушум Як кушен кани? О. Иса трак, ё чандиян? ё нигинадорош 300 бенигинош 200 ина нигоҳ куд шунавиди Остави, Аминаҷон. Ина да танаи пашка, инам хел места. Шуча место-то. Сюда пошли. О, наваям автом съемка мекунам ҳозир. Як дақиқа. Ина киртае ки дар уҷо гуфтагем. На. размераш чанд намедонӣ? Ё айчи то 50. Айчи то 50 буда размераш. Ина нигинош. Бо вайшам нигина дошта? Материалаш шифон. Чизигаш мекунем. Шифон бо фикрм пари. Намедонаш. Ина е картоа. Ё чандия? Ё сея. Не, ё се азора. Чанд расветка дора. Расветкош ина. Зелёни дора, розови дора, бардови дора. Ё вай каде. Ина размер. Оҷада чӣ када будем? Светошо. Ама светоша дорониё. Айна ё чи? Ё халата? И халата якни. Якни мазора. Ай кирта чи? Иншам якни, ино бароям
Колонны у меня второй подростковый сухой, да, ну, Ее подруга. Хорошо. Хай стояки. Вай кадем неки бехат хшваями. Не, да назар тонам хамето агар ки пуши аджайбо да танаместа. Мне вот это понравилось. Я прям представила, как это. Да, они вообще шикарные. Мне вот это платье понравилось. Размер есть ваше. Айо чандиб да? Ее 3000-იან, бехакшран, ее ям на подклад миоян, ягон ҷошна метова. Чихеле ки да манекен нишон метия, хаё мекне да 8 калонай, просто и манекенай. Да одам вообще хе махкам места. Да танай одам. Баъд бинен духтагия иҷаш. Бо духтаги да? Духтагия ҳо, ина метова ягон ҷои одам. Ина ишам. И да манекен ам хе хаё мекне ки метова, ай хе да танай одам вообще махкамай. Бо ҳастай ай светшҳо. Дигар аз светкошам ҳастай мешава ба наздик. Наха. Камшам беҳад хушрӯвай. Ана якум нишон додем ки ҳамура расветкош. Ба я чи пурсидам одамое ки миян мегиранд дата сета баъд ҳамон вақта скидка мекунӣ шумо? Одамое ки дата сетане агар ай ҳами 4-5 зиёд шид ба нархи оптум арзон мекунем. Не. И хеле мо арзон намекунем. арзон намекунем барое ки арендамонам қиматай 200 000 хай товарое ки мо мефурӯшем качестваш беҳад хубай. Ягон вай надора, ягон кас жалоба накадай. Не, ҳамка клиентом да фурӯхтагим жалоба несте. Просто гуфтесам ки яхел одамон миян мегиранд арзонтар ба мегӯянд ки ҳамон нархи оптом. Агар ки бисёр бигирен нархи оптом метиҳанд. Ай 4 боло. Ай 4 боло кишид нархи оптом хай вай метиҳанд. Ай дона-донара хеле наметиҳанд. Дона-дона чи хеле гуфтам нархошана ҳамияй. Баъд ё бо бинен чи хе духташ качестваш ҳамаш меарзада дамина. Ина иям беҳад хушрӯй расветкош. Дидам ёда. Нишон додена. Ина ино 1500, ина ино распродажа шудагиам. Размерои майдай. Чизое ки як дона мемонад ҳамуро распродажа мекунам бо гуфтесте. Ана ин халатон беҳад хушрӯй 1500. Дукан Сингапур миоя ҳастай ай исветаш ҳастай ай бардори. Наёра 1500 метим. Ё қимат будан 2000 будан. Ёрам распродажа кардем 1500. Ана бо ай велюрш ҳастай. И юбка кофтаҳай, иам беҳад хушрӯй ҳастай тёрнасини, ҳастай электросини. Ёрам 1500.